Шербачаҳои Куйбеш, лайкора бизанед. Най бародар, ай Куйбеш хида кардум, ай Куйбеш. Най бародар, я телефон дод, қабила. Я телефон доди, болош тумуди, ачил додумш, ачили пачкара арзон додумш. Бародар ай канал омад. Кадомтон, бародар, ай канал мен арзон мектум. Мақсад, оптовый кардагиам. Магазини ака исмо Қарғанда оптовый мета. Телефоно беу биёре. Най бародар, я телефони беу дошт, якам. Я телефони беу дошт, болош тумуди, телефони гизалаш додум. Ачил чӣ хеле, ака? Лайкора бизанам, гӯям, видео панша хел, бародаро. Айна но телефон бухавар шама, ака. Ина шербачаи Куйбеш чанд кас ин лайкора бизанед. Кадомтон, бародаро, мақсад, ай канал мен арзонтон метон, бародаро. Шумо телефоно беу биёрем, болои сум телефонои пачка пачка метон. Шербачаи Куйбеш, магазини мо шаҳри Бухтар, кӯчаи Борай, пеш таксиои Заргар, бародаро, бозори фаровонам точка дорум, ҷа шогирдумай. Ай бародарои Тикток бениҳоят миннатдорам, ки дастгирӣ мекунед. Ҳаматонда, бародар, раҳмати калон. Бениҳоят миннатдорам, ки қамара дастгирӣ кесен. Пасикӯи ман қабисош дагам, бародар, раҳмати калон. Ай бародарои Тикток бениҳоят миннатдорам. Бародаро, шумо чӣ гуфтанд? Дар Ютуб канал дорум, Ютубдам канали хидмай. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем, бародаро. Ютубдам канали хидмай. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанед, Ютубдам подписаться кунед, лайкора бизанед. Видеои гизала гизала мекунам. Дар паноҳи Худо бошед. Алиш болои любой кора мекунем, бародаро. Кай шаҳр Душанбе миен, ҳоз раи Душанбе Қирған лезваш дага 40 минута мерасӣ. Раҳ лезваш дага рыждаёзи ай Сахват 30 метр миёй, бародаро, то Қирғана ба магазини акай Исмона 30 сумда мерасӣ. 30 сумда бо мере абран Душанбе. Шербачао Душанбе, лайкора бизанед. Бародар ай Душанбе гуфт, телефон камера ка будорам, канали мада айфон 15 гизала гирифтагим, камера кардагим, дар бораш гап задагим. Дар паноҳи Худо бошед. Шербачаи Куйбеш, лайка бизанед, бародар, ай Куйбеш омадагия.